дуруд шунавандаҳои азиз, пешниҳоди шумо аудио намоиш бумбас. муаллиф Некрузи Ҷалилиён. қисми сеюм. аз байн 2 ҳафта сипарӣ мешавад. қобил сулфида ба хона медарояд. ма ин лимонҳоро гир. дар бозор ҳама чиз қимат шудааст. очам чӣ хел шуданд? беҳтар шуданд. ҳозир шӯрбои мурғӣ кардам. аҳволашон хеле хуб аст. ин дорӯҳоро ҳам бигир. диҳед. салом оча, чӣ хел шумо? салом бачаам, ман хубам. ту бачаҷон худатро эҳтиёт кун, бисёр берун набаро. ман соз оча, ҳама ҷо қиматӣ. мегузарад, ин рӯзҳо мегузарад бачаам, мегузарад. ман аз дами мурдан гузаштам бачаам. марг маро нагирифт. шукри худо, ҳозир аҳволам хеле хуб. ҳамаш соз мешавад. шумо худатонро эҳтиёт кунед. ман камтар кор дорам. боз пешатон меоям. хуб бачаам. якта лимончой биёр. ҳозир дадаҷонаш. бабай, салом алайкум ака. созед, хубед? ман Қобил. шинохтед? не, нашинохтам. дар масъалаи ба Русия рафтан суҳбат карда будем ку? гуфта будед ки дар байни 10-15 рӯз ҳал мешавад. Не, он масъала ҳоло ҳал нашудааст. ҳал шавад занг мезанам. ака, як масъалаи дигар. ман ҳозир як кори муҳим дорам. дертар занг зан. ана дадаҷонаш лимончой. чӣ ин қадар пур мекунӣ? ман говам барои ту. охир ин чӣ о мекунӣ? рав дороҳои мара биёр. майлаш, ҳозир як чизро гӯям мумкин? апам занг зада буд. мегӯяд ки роҳҳо ба наздикӣ кушода намешаванд. ҳама чиз қимат мешавад, бахусус хӯрокворӣ. агар пул бошад, харида захира кунед, мегӯяд. ман пул надорам. баъд ман дар ин ҷо истоданӣ нестам ки ким чӣ захира кунам. апа тагӯй кори худаша кунад. дадаҷонаш, апам охир рав дороҳои мара биёр. дада ин чанд сомон шуд? 8 сомонӣ бародар. шумо 7.5 гирет метиҳам. чӣ? 8 сомонӣ? 7.5 метиҳам. 7.5 ам қимат не? қимат ака. лекин мо чӣ кор кунем? мо нарха намебардорем ку. ака, имрӯз нагирет, пагоҳ боз қиматтар мешавад. бардор 10 кило. ана мо ҳамакаса ширинии нағзмидидагии дадаҷонаша тайёр кардем. ана дадаҷонаш, марҳамат, гиред. баъд чӣ? чӣ дадаҷонаш? пухтаи баъд чӣ? қобил, оча, шумо барои чӣ аз ҷога хестед? ту барои чӣ бо занат ин хел муносибат мекунӣ? оча, ман ин хел бача калон накардам. ин чӣ муносибат аст? оча, илтимос ҳозир овозата тарафи ман баланд накун. духтарам, аҳамият надиҳ. камтар корҳояш ноомад дорад. барои ҳамин асабӣ. модарҷон, ман ягон кори хато накардам. намедонам барои чӣ ин хел мекунам. ҷони ман, ӯ мисли падараш аст. корҳои падараш агар ноомад мешуд, аламашро аз ман мегиред. вақте мардҳо асабӣ мешаванд, занҳо бояд ором бошанд.
оташро бо оташ хомӯш карда намешавад. خوب شده است مادر جان. شب خانه خواب قابیل تنها نشسته است. خاموشی. تنها صدای چیرچیرک‌ها از بیرون شنیده می‌شوند. آهسته در گشوده می‌شود. رخشانه از کجای می‌آید؟ سلام دادا جونش. салом. خوبه ман соз. جانی من. همه این برای چی آخر؟ قابیل خاموش است. جواب نمی‌دهد. من یگان گناه کردم. гуноҳи ту ҳамин ки бисёр гап мезанӣ. خوب دیگر گپ نمیزنم. гӯш кун. бисёр хуб накун. خوب شده است دادا جونش. ту чӣ маро масхара мекунӣ? نه آخر чӣ ин хел нигоҳ дорӣ? میبخشید. медонӣ чӣ? چی؟ биё хубтараш ба хубӣ ҷудо шавӣ. وای دادا جونش. سامعین عزیز، شما اودیو نمایش بومباست رو شنیدید که در دایره لایحه کووید مهاجرت و وطن شرکت تلویزیون و رادیوی وطن با کمک مردم آمریکا که از طریق آژانسی ایالات متحده آمریکا عاید به رشد بین المللی رسانیده می شود و در دایره چارچوبه لایحه مدیا کمپ از جانب اینترنیوز با دستگیری مالیوی یوساید عملی می گردد آماده می شود. برای محتوای این اودیو نمایش رادیوی وطن مسئول بوده. آن انعکاسگر حتمی موقع یوساید حکومت آمریکا یا اینترنیوز نیست. پایین قسم سیوم.